салом алейкум дӯстои бародарои гиромӣ, беҳзод ҳастам аз шаҳри филаделфияи амрико. дукони найк аст. бе нархҳои кроссовкиҳое мебинем ки дар амрико оригинали 6 сум аст. ин ҳамин кроссовки сафед $130. ҳай дизайнаш дигар намудошро мебинем. сиёш Air Max $175. ин ҳамин тараф нигоҳ мекунем. тамоми намуди ранг ҳаст, тамоми намуди дизайн ҳаст. ин ҳамина бинем канед $170. ин скидка шудагааст. 160 ҳозираша 110. ина бинем, ина 160. кари бинем ин $210 будагааст, $180. бе кани бинем истеҳсоли куҷо аст бештар. Made in Vietnam. ҳама медонад ки амрико берун аз кишвари худ истеҳсол мекунад, чунки дар онҷо қувваи кори арзон аст. ин $70. 130 будагааст. аз 90 ба 70. тамоми намуди кроссовкиҳои найк, дӯстдорои бренди найк. нем чанд сум аст? $130. ҳай дукони ин хеле намуд дорад. ин тарафша мебинем. ин тарафш барои духтаро. кроссовкиҳои духтаро. ҳайҷа фила ҳам будааст, дар байнаш баъзе брендҳои дига ҳам будааст. фила якани бинем. фила $60. инча бинем духтарона. ин ҳаминам $130. яъне ки нархи писарона духтарона фарқ надорад, яъне ҳамаш якхел. ин $55.